Honda CR-V солаш 2007. Мошин вагонӣ мебошад. Ин баллонаш дар ҳолати хуб. Ин намуд аз қафои мошин. Ин қафошанда дута патроник, чорта патроникаш буда. Чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат, CD плеер, борт компютер, ду аэробак, климат контрол. Пробегшам мефаҳмем. Килиташ набуда. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад, ва ин лифт, сиденьяш лифт. Сиденья лифт. Дута сиденья пеш обогрев, мана. Ду сиденья пеш обогрев. Ин ҳолати салони қафои мошин бисёр ҳолаташ хуб. Кани қафо. Ин шторки болош. Пробегаш 269 000 километр. Мондагиҳо майда чайнаҳои мошин. Мотор 2.4, сӯзишвори бензин, расходаш 10 та бензин ки 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дидаи созед, ҳолати мотори мошин ёдовар мешавем, мошин вагонне. Нархи мошин 115 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 816 86 55. Hyundai Avant солаш 2009. Баллонош дар ҳолати хуб. Мошин вагонӣ мебошад. Ин намуд аз қафои мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир мебинем дохили салона. Ин дохили салон чор электропакет, центр замок, ман ин кнопкачои оиначоши регировка мекунагӣ. Пробегаш 98 000 километр. Ман ин ҷанда монитор, CD плеер, ду аэробак, ин ҳама наворотош. Коробкаш автомат мебошад. Ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мана задний камераш ҳаст, ин чор патроникҳои қафо. Мотор 1.6, сӯзишвори бензин, расходаш 10 кили 120-130 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дидаи созед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 64 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 865 00 99. Hyundai Sonata солаш 2010. Мошин вагонӣ мебошад, корейский. Ин баллонош дар ҳолати хуб. Ман ин намуд аз беруни мошин, мана чӣ хеле ки дидаи содем. Ин намуд аз қафои мошин. Марама. Ҳозир дохили салонро мебинем, чӣ гап. Ин дохили салон чор электропакет, центр замок, ин коробкаш автомат титроник, ин ду сиденьяҳои пеш обогрев, ин ду аэробак, монитор, CD плеер, борт компютер, ҳама наворотҳои ин замона. Ин калиташ стоп старт, мана. 카드를 넣어주세요. Пробегаш 203 000 километр. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный, бо лифт, сиденьи лифт, мана сиденьиш лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин, сиденьяҳои қафошам кожа мебошад, мана электропакет, бо сиденьяҳои қафоям обогрев, бисёр дар ҳолати хуб. Мани багажаш чӣ хеле ки дида истодем, мефаҳмем, ин багаж мана марама, ин қафош якта баллони запаскаша, ключи баллон домкраташ аст. Мотор ду, сӯзишвори бензин, расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 100 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 707 81 89, 92 718 81 89. Мошин навбати мо Ласети Макс, солаш 2005. Ин чӣ хеле ки дида истодаед, чор баллонаш дар ҳолати хуб. Намуд аз қафои мошин. Чӣ хеле ки дида истодем, дохили салон чор электропакет, ин коробкаш автомат, ин магнитофон, ду аэробак. Пробегишам ҳозир мефаҳмем. Намокиши даргироним. Пробегаш 175 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, сӯзишвори газ бензин, расходаш 10та газ киди 95-100 километр мегардад. Мен чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 42 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 742 00 68. Мошин навбати мо Chevrolet Cruze, солаш 2010. Ёдовар мешавем, мошин вагонӣ мебошад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ин намуд аз қафои мошин, мана. Ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. Ин дохили салон чор электропакет, коробкаш чӣ хеле ки дида истодед автомат, борташ компютер, CD плеер, мани центр замок, ҳама наворотҳои ин замона, ду аэробаг, мультирул. Мани калиташ стоп старт, мана калиташ стоп старт. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Қафошам сиденьяш кожаный, мани минибар, мана минибар. Онҷа дополнительный инашам кушода мешавад. Ин чор патроникҳои қафош Инҷа задний камераш ҳаст. Мотор 1.8, сӯзишвори бензин. Ин Ecotec мебошад мотораш. Расходаш 8.5 литр ва 100 километр мегардад. Ёдовар мешавем, пробегаш 261 ҳазор километр. Ҳеҷ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 72 ҳазор сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 701 00 79.